بسم الله الرحمن الرحيم. Ба номи Худое бахшояндаи меҳрубон. قل أعوذ برب الفلق. Бигӯ: ба Парвардигори субҳ паноҳ мегирам. من شر ما خلق. Аз бадии ҳар чӣ офаридааст. ومن شر غاسق إذا وقب. Ва аз бадии шаби торик, чун дарояд. ومن شر النفاثات في العقد. Ва аз бадии занони ҷодугари дар гиреҳҳо даманда. ومن شر حاسد إذا حسد. Ва аз бадии ҳасуд, чун ҳасад барад.